аз рӯи баъзе ақидаҳо то солҳои 1959 асри гузашта дар ин мамнунгоҳ чун дигар паррандагону ҳайвоноти гуногун паланг низ арзӣ вуҷуд дошт. дар давоми 52 соли ахир танҳо як маротиба изи пои онро мушоҳида кардаанду халос, зеро ки масоҳати умумии бешари палангон 60 000 гектарро дар бар гирифта, танҳо 48 000 гектарашро кӯҳу пушта ва ҷангал ташкил медиҳад, ки ин миқдори заминҳои дар хушкӣ мавҷуд буда барои зисти як ҷуфти паланг басандагӣ намекунад. вақте ки ин ноҳияи ҷиликулу калхозободу амин замино ки асфаи нишидан нисбат ба бахтакорию дигар хел зироатҳо, минтақаи ин палангонам кам монд, чунки барои ҳар як паланг, як ҷуфт паланг 50 000 гектар даркор аст, ки вай хӯрокаи худро ёбаду ва зиндагии худшо барад. дар ин ҷо гиенаи фаласати забони тоҷики хати кафторҳо мегем, кафторҳои осиёмиёнагӣ дар ҳамин мамнунгоҳи бешаи палангони мо ҳаст. гургҳо ҳастанд, шағолҳо ҳастанд, морҳо қариб 12 намуд, дигар намуд ҳайвонотҳо ба мисоли харгӯш, дикабраз, ҷайра ва дигар намудҳо дар ҳамин бешаи палангон зиндагӣ ва умр ба сар мебаранд. یازده هزار گکتار کوه، 25,000 گکتار جنگل، 13,500 قومستان و 4,500 گکتار آب. این خیلی جایها در دنیا در همین دیدم بگم که گفتم از کم می شود. یک قسمتش همین خودی نادرترین همین بیشه پلنگان است. خودتون تصور کنید که در کوه چگونه نمود حیوانات می شوند، در جنگلزار، در قومستان، در آبها. ببینید که چقدر یک ممنونگاه خیلی زیباترین که هم کوه، هم آب، هم جنگل، هم قومستان دارد. و همین خاطر این نادرترین جنگل است. ما این را باید حفظ کنیم.